Бисмиллаҳ ва салату ва саламу аля расулиллаҳ ама баъд. Бародарям мавзӯи дигаре ки чӣ гуфтем ҳам сураи Нисо ояти 48 Аллоҳ мега инналлоҳа ла яғфиру ан юшрика биҳи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. Ҳамун ширка мега касе ки мада ширк меёра ман намебахшимша мега ва мебахшим боқимондаша мега касе дафорам. Вақте ки уламо бениҳоят аксари уламо мехонани оята вақте ки Аллоҳ мега ки ман намебахшим ширка, иҷа Аллоҳ тақсим накард байни ширки калону байни ширки майда тақсим накард, яъне ки ба он мақсаде ки ҳамаи ширка намебахшим мега Аллоҳ. Ва ҳамин рӯз гуфтанием ки чӣ хеле ки бо дар ёди шумо дохтанием ки шояд бисёр дамизод надона ва бисёр дамизод дар ширки калон майда биғалта ба ҳамон номбар кунем. Чӣ хеле ки гуфтем қавр ибодаткунӣ ширкай, забҳ кардан ба ғайри Аллоҳ ширкай, қасам хӯрдан бе ғайри Аллоҳ ширкай, яъне ки ту ба ҷуз Аллоҳ ба ягон касга қасам мехӯрӣ ширкай. Фақат бигӯ валлоҳи биллаҳи таълае, қасам бихӯр фақат ба Аллоҳ, тамом. ва мисоле ки одамое ки мебинем субҳаналлоҳ мераванд дар як дарахти аузубилла, як дарахта ёфтан дар дарахт латача мебанданд ки моро як шифо метаҳанд. Аузубилла, шуморо як одами басавод бина, шуморо валлоҳи мегӯ ҳамун чӣ хеле ки мушрикои даври пайғамбар мекарданд, шумо ҳамун корро давом додаистед. Шумо пайрави ана мушрикоед, шумо пайрави Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам нестед, шумо пайрави ана мушрикоед, ҳолиам ҳамун корротонро давом додаистед. Ё мебинем субҳаналлоҳ мераванд хичона дар сангом мешаканд, субҳаналлоҳ, ё дар дастошон мебинем қиръон кардагиянд, хеле тимор кардагия ва мегӯ эй оқи падар, мегӯ накун ҳамин чиз ширкай, мега и ояти Аллоҳай ку, и хайрай ку. Аузу билла, валлоҳи мегум ин чизо нигаҳбон бошем ки ӯ оқи падаро нисбати Аллоҳу пайғамбар тӯҳмат мекунанд ки Аллоҳу пайғамбар ҳамаи хайра нагуфта хиёле мекунанд. Аллоҳу пайғамбар чӣ хайре буд ҳамаша гуфтагиам бародар, ба ин бидъато ба ин чизо чақат нашавем. Валлоҳи мегум ягон кас шуморо наҷот дода наметавонад. Сураи Юсуф да, сураи Юнус да, ояти 106-107 Аллоҳ мега ки вақте ки шумо мега шахсоне ки шумо дуо мекунед, аю чизое ки шумо мадад металабед, мега шуморо мадад кардан наметавонад. Барои чӣ? Барои он вақте ки мега ман агар шуморо мадад кунам, шуморо ягон кас зарар расонда наметавонад. Ва он вақте ки ман шуморо мега ба ягон зарар мега гирифтор кардам, ба ягон мусибат гирифтор кардам, шуморо ягон кас мега мадад кардан наметавонад. Беғарази худ мега Аллоҳ шуморо ягон кас мадад кардан наметавонад. Яъне ки ба ҳамин чизо дур бошем бародар. Ё мисоле субҳаналлоҳ ширки майда чӣ метавоя бо вақте одам таблетка мехӯрад мега шифо мекунад майда. Валлоҳи мегӯям одамое ҳастанд ки 2-3 сола лечения мекунанд, таблетка фоидашон намекунанд. Барои чӣ? Барои ки ӯ фаромӯш карданд ки шифо ай Аллоҳ. Ту таблеткаро мехӯрӣ, ту фикр накун ки таблетка туро фоида мекунад. Ту бидон ки як сабабе, ту таваккалта ба Аллоҳ ку. Бидон ки Аллоҳ мега ва ман ятаваккал алаллоҳи фаҳуа ҳасбуҳ. Шахсе ки ба таваккалша ба Аллоҳ мекунад, Аллоҳ басандааш. Валлоҳи мегӯям ту чӣ проблемаида гирифтор шавӣ, ту даста боло ки сӯи Аллоҳи худат, сини холиқи замину осмон дуо ки бигӯ ё Аллоҳ маро наҷот бидеҳ. Субҳаналлоҳ. ва бидон ки ягон кас беғайр Аллоҳ тира наҷот дода наметавонад. Субҳаналлоҳ. ва ин гапои ман нест бародар, ин гапои субҳаналлоҳ зоте аст ки замину осмон офаридааст. ана ҳамун зот мега ки сӯи ман дуо кунед, мега қола раббукум удъуни астаҷиб лакум, сӯи ман дуо кунед, мега ва ман шуморо ҷавоб медиҳам. ва дуои мусалмон бидонед ки се вақт меша. ё Аллоҳ ҷош да ҷавоб метад дуотона, ё ба ҳамин сабаби ҳамин дуот ягон балое ки ба сарта омадааст, Аллоҳ ба ҳамин сабаби дуот ҳамин балоро мегардонад, ё то рӯзи қиёмат аҷр мемонад. яъне ки дуои мусалмон ҳеҷ вақт бефоида намешавад бародар. кӯшиш кунед фақат ай Аллоҳ мадад биталабед ва ай ҳамин ширкҳо дур бошед ки валлоҳи мегӯям Аллоҳ мега ки шахсе ки мада ширк меёре мега ма абадан мега субҳаналлоҳ дузахта месӯзонамш мега ва биҳишта намебинам мега Аллоҳ. Субҳаналлоҳ. бовар кунед бародар, бениҳоят чизи безебай ва ай хеле чизо оре мусафедакое ки меҳастанд қоғазчатон менависанд, мегӯянд ки қоғазчаро бихӯред, мега дар авқото тар кунед, бихӯред, мега фоидатон мекунад. Валлоҳи мегӯям ум сафеда оқи падарон намедонанд ки ла илаҳа илlalloh чия. Валлоҳи мегӯям бародарон ум мисле ки ҳамун вақти савол шуд меди ай куҷое ё пайдо шудан, мега ҳамин дидем ки падари бо биём када буд. он вақте ки Аллоҳ мега ки ав тақулу иннама ашрака абауна мин қабл ва куна зуррията мин баъдиҳим. он вақте ки Аллоҳ мега ки субҳаналлоҳ сураи 7 ояти 173 нагӯянд ки мо субҳаналлоҳ
падар модарои мо ширк мекарданд ва мо фақат пайрави падару модармон будем. яъне ки бародар субҳаналлоҳ ӯ мусафедое ки ҷоҳиланд, ӯ мусафедҳои бадбахтанд, хеле тумортон менавистану ё мегӯянд ки мо бахти шуморо ҳуй мекунем. валлоҳи мегӯм дурӯғ мега, уқсиму биллаҳ мегӯм дурӯғ мега. мусафед бадбахт зиндагиро нафаҳмидааст чия. ба ӯ мусафед бадбахт нафаҳмидааст ки ислом чия, яктопарастӣ чия, нафаҳмидааст ки тавҳид гуфта чия. ва хитона ба ин чизо гирифтор накунед. ё субҳаналлоҳ, шахсоне ки пайдо шуданд мегӯянд ки устозои мо мега шаво мераванд дамака намоз мехонанд, мегӯянд ба ӯ чизо эмон наёрем бародар. ӯ устози ӯ оқипадар намедонад ки ла илаҳаиллаллоҳ чия. ба ин чизо хитона гирифтор накунед. ӯ оқипадаро дар таво гумроҳ шудагиянд ки бо халқа пайрави хичон карданд. не бародар, мо пайрави муҳаммадем саллаллоҳу алайҳи васалам ва мо пайрави саҳобоем таба тобииноем ҳастем бародар. ва хитона нигаҳбон бошен ҳаи чизо ва бидонед ки валлоҳи мегӯм ҳамин ҳар як хоре ки дар почаи мусалмон мезана, мусалмоне ки эмон яқин ба аллоҳ дора, ӯ хайрае. барои чи муҳаммад мега саллаллоҳу алайҳи васалам ба сабаби ҳамин хор мега гуноҳоша мебахша аллоҳ мега. валлоҳи мегӯм ҳамаш аз ҷониби аллоҳ. ва аллоҳ мега ки инна лазина тадъуна мин дуни ллаҳ ибадун амсалукум фадъуҳум фалястаҷибу лакум ин кунтум содиқин. аллоҳ мега о шахсоне ки шумо беғараз аллоҳ мадад металабед, мега дуо мекунед, ягон кас мега мадад металабед, мега мисли хитон мега як ғуломанд, мега як махлуқи оддиянд, мега ку дуошон кунед, ку ма бинам то мега агар шуморо ҳамво ҷавоб бутанд, яъне ки шуморо ҷавоб наметан. субҳаналлоҳ. ва дигар оятда аллоҳ мега ки ин тадъум ла ясмау дуаакум. вақти шумо мепурсид шунане ки ту мери ай қавр мадад металаби, аллоҳ мега тира намешнава. валав самиу мега, ва агар мега тира бишнава, мега тира ҷавоб намета, мега ва явмал қиёмати якфуруна биширкикум. ва рӯзи қиёмат мега ки ту оқипадар, ту ба аллоҳ ширк оварди, мега ту чӣ ба ин сабаба кардӣ, мега субҳаналлоҳ. ва бидонед ки одамое ки ширк мекунанд ба меган ӯ одамои солеҳай, ӯ оқипадар дурӯғ мега. барои чӣ? барои ки ягон кас намедонад ки ӯ бародар, ӯ одамизод дузахтия ё биштия. барои чӣ? барои ки ҳадиси албухорӣ ки муҳаммад мега саллаллоҳу алайҳи васалам ки якум дузах медире, яке аз аввалиё ки одамое ки дузах медиранд муҷоҳиде ки дар роҳи аллоҳ ҷанг кардагиянд, одамое ки ҳофизи қуръонанд ва шахсое ки ҳамаи пулошона дар роҳи аллоҳ ҳайф кардагиянд, сарф кардагиянд, дузах медиранд. вақти саҳобои ҳадиса фаҳмиданд, талхашон кафид, гуфтанд чӣ ба ё расулуллаҳ, чӣ ба муҷоҳид, чӣ ба ҳофизи қуръон дузах медирамада. ва муҳаммад мега саллаллоҳу алайҳи васалам ӯ мега барои худнишонтии кора мекарданд, барои ҳамин дузах аллоҳ мегӯяд ки шумо каззобе. рӯзи қиёмат мега ки аллоҳ мега ки ту каззоби, мега ту муҷоҳид нести, мега ту каззоби, мега ё мега ту ҳофизи қуръон нести, ту каззоби, мега ту барои паказух ҳамин чизоро карда будӣ, мега ва ту дузахтӣ, мега яъне ки одаме ки мега ҳона ӯ солеҳ, ӯ дурӯғ мега, ӯ намедонад ки ӯ дар дузахте ё дар биҳиште. барои чӣ? барои ки аллоҳ мега ки сураи 17 ояти 57 ки шахсонеро ки мега шумо дуо мекунед, худшон мега ай аллоҳ метарсанд, мега ва ай раҳмати аллоҳ умед доранд, мега яъне ки мо намедонем кияй дар дузахту кияй дар биш. ба чӣ ки вақте ту намедонӣ, ту мери аю мадад металабӣ. шояд ӯ ягон мунофиқи бадбахти боша ки дар байни маву ту худша мусалмон мегуфта, дар уҷо азоб кашидаиста боша. субҳаналлоҳ. ба ин чизо хитона гирифтор накунед бародаро, ба ин чизо эмони надошта бошед. барои ҳамин беғараз ҳамун шахсоне ки муҳаммад гуфтагия саллаллоҳу алайҳи васалам ки биштияй, мисол абубакр филҷанна, умар филҷанна, усман филҷанна, али филҷанна, ин ҳамин шахсоне ки аллоҳ гуфтагиаш, шахсоне ки пайғамбар гуфтагия ки ҳамво дар ҷаннате, мо бовар мекунем ки ҳамво дар ҷаннате. беғарази дигар ово ягон чӣ мушрики боша, чӣ гуфтаем гапо, чӣ ҳам устозашон, ҳамун меган ки устозамон мега шаво дар маҳкам мераванд намоз мехонанд. ҳамун субҳаналлоҳ ҳамун ракетаҳо ҳам бошанд ки бовар накунем ки ӯ гуфтаем гапо ки аллоҳу алим во дар ҷон ва ма ту намедонем бародар. ва бидонем ки пайғамбар аз ҷониби худ гап намезад. ва ма янтиқу анил ҳава ин ҳува илла ваҳю юҳа. пайғамбар аз ҷониби худаш гап намезад. ба ӯ афсонаҳо бовар накунем бародаро. хос барои аллоҳ эмон дошта бошед. хитона дар ягон дарахт нашакед, хитона ягон латача набандед. аъузубилла ҳуй кунед я бо ҳамун қуръона бихонем бародаро. ту 50 сола шудаи, вой бар ҳолат ки ту 50 сола шуда, 40 сола шуда, 30 сола шудаи, ҳолиам я бо китоби аллоҳ ҳуй накардӣ ки ҳамун чӣ мега, ҳамун қуръон ба чӣ мақсад омадагият, я бо ҳуй накардӣ, нахониш. вой бар ҳоли маву ту агар субҳаналлоҳ мо то як бор қуръон аз сар то охира нахонда бошем. вой бар ҳоли маву ту бародар.
кӯшиш кунем бародар, гапои Аллоҳ хабаре биёрем, буфаҳмем ки ҳамин дин барои чӣ нозил шудагӣ. ин дин валлоҳи ин шахсе ки ин дина мефаҳма я оромии дар қалб пайдо мекуна. Валлоҳи мегӯям, Аллоҳ мега ки аллазина аману ва лам ялбису иманахум бизулмин улаика лаҳумул амн. шахсоне ки эмон оварданд ва яъне ки эмоншона ба зулм, ба ширк омехта накарданд, ба айво оромӣ ай мега ман оромишон метам. Аллоҳ мега яъне ки субҳаналлоҳ дар ин дунё хурсандӣ меёва бародар. ва кӯшиш ки ай ҳамин ширко дур шавен ва ҳар бидъати мекунад ай аҳли бидъат дур шавен ва бидонем ки ислом худаш тафсири ислом чия? Ислом ҳува истислам лиллаҳи битавҳид ва инқияду лаҳу битоа ва бароати мин аширки ва аҳли. ва фақат яъне ки ибодат мекунем Аллоҳ ва ширк, аҳли ширк дур мешем. ана ҳия исломи тоза бародар, ҳамун исломе ки Иброҳим алайҳиссалом нозил шуда буд ба Иброҳима ва ҳамун исломе ки ба Муҳаммада саллаллоҳу алайҳи ва саллам нозил шуда буд. ана ҳамия ислом бародар, ба ана пушти анами ислом пайравша бародар. Аллоҳ аҷр мета ва иншааллоҳ Аллоҳ шахсе ки дини Аллоҳам нусрат мета, Аллоҳ ӯ одамизода нусрат мета ва поша мустаҳкам мегардонад дар ҳамин дунё. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.